Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали RUL TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 24 июли соли 2021 1000 рубл 153 сомониву 40 дирам ва $100 1132 сомониву 25 дирам. Дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯши пешкаши шумо мегарданд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона кофтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар кор. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, як хонага квартира бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои советӣ. Худи дом аз 4 ошона иборат аст ва хона қарор аст дар кӯчаи Юсуф Вафо. Кадоме надонад ин кӯча дар куҷои ҳами территорияи Гипразем дар бародаро тарафҳои мошинбозори аввала. Нархаш 200 000 сомонӣ мебошад. Срочно фурухта мешавад, савдоам дорад ва алишам мешавад. Метонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. Се хонага квартира бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 5 ошона иборат аст ва ҷойгир аст дар кӯчаи Бобоҷон Ғафуров, шаҳри Ҳисор. Хона ремонти нав дорад, таъмираш олиҷаноб, нархаш бошад 440 000 сомонӣ, бо савдоам дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб. 4 сотиқ замин, 1 дар хона, ҳамом, ҳоҷатхона ва свет об дорад. ҳавлӣ дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. срочно фурухта мешавад. Нархаш бо маслиҳатай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 1,5 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 подвал. ҷойгир аст рӯпарӯи беморхонаи Истиқлол, пешашда Садиқ мактаб, наздикии роҳи Калонда. Нархаш 365 000 сомонӣ бо савдо мешавад. марҳамат, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. боз як ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 7 сотиқ замин, 8 дар хона, 3таш тайёрай, 5 дигаш времянкаяй. таъмираш миёна дар маҳаллаи Гулбута ҷойгир аст, чорум кӯча. нархаш $70 000. аз номи канали RUL TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар қарор дорад дар селхози Файзалӣ, шӯъбаи чорум. хона дар 10 сотиқ замин ҷойгир шудааст, духонага. нархаш бошад 155 000 сомонӣ. дар наздикиш мактаб, магазин қарор аст. калидор, як подвал, баня, ҳоҷатхона, аловхона ҳамаш ҳастай. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. якхонага квартира бо масоҳати 41 метри квадратӣ. шумоира метонем ба ҳазур ба духонага табдил тиҳен дар чорум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. айни ҳол сохтмонаш рафтесте, қариб ки буҷдагия. хона худаш коробкаяй ва ҷойгир аст пушти ВКДи вилоятӣ. нархаш 181 000 сомонӣ бо савдоам дорад ва алишам мешавад. метонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунем. ва қайд кардан дар корае ки ин дом соҳиби лифтҳои нав буромад мешавад ки бе барқам кор мекунанд. агар яки свет дар дом
хомӯш шавад 12 соат бесвет кор карда метавонанд. Ин лифтҳои навбуромадаи ҳозир айни ҳол дар якчанд домҳои шаҳри Душанбе мондестаншон. Дар шаҳри Бухтарам аллакай сар карданд. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ, ирам шумо метавонед баъзур ба духонага табдил тиҳед. дар 8-ум ошонаи бинои навастройка. Айни ҳол сохтмони бино рафтестай бояд то охири соли 2021 супоран шав. хона коробкаяй беремонт ва нархаш бошад 210 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. дар наздикиш баробари ҳамин дом ҳамин фирма мактаб, садик ва таргови центр сохтестай. якчанд блоки дом мешавад. хулас дар оянда хитой бозор беҳа ҷои ободӣ мешавад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. 6 сотиқ замин, техпаспорт дорад, документош ҳамаш 100%. ҷойгир аст дар 3-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш бошад 170 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. 6 сотиқ замин, 2 дархона, 1 кухни, 1 баня. ҷойгир аст дар кӯчаи Темурмалик, дашни посёлка ба номи Дадабой Холматов. нархаш 190 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар 3-ум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 4 ошона иборат аст. навастройкаяй техпаспорт дорад. худи хона бошад падабой тайёрай. об, свет, канализатсия шаҳрӣ. хулас 100%. нархаш бошад 140 000 сомонӣ мебошад. ҷойгир аст дар автоцентр. кадоме надонад автоцентр куҷояй? И поёни саховатай, гардиши корвон. дар инҷа таксиҳои Кулоб ва ноҳияи Ҳамадониву ноҳияи Восе бисёрай. ин накраз якта хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Ҳамадонӣ, пештара Московский. 14 сотиқ заминай, 4 дархона, оғил, аловхона. хонаҳо бо ғишт пухта сохтагиянд, хонаҳои давлатиянд. об, свет ҳаст, бо аз пеши хона дарё мегузарад. ҳамсоё зиндагӣ мекунанд. хона аз 4 тарафаш маҳкамай. аз ҷамоат где-то 200-300 метр дуртар мебошад. номи маҳалла Хукферма. нархаш бошад 220 000 сомонӣ. боз маслиҳатам мекунем мега соҳибаш ва хоҳиш мекунад ки фақат харидорҳои конкретни занг занад. замини фурӯшӣ барои магазин. 10 ба 4, яъне 40 метри квадратӣ. соҳибаш мегӯяд ки замина ҳама ҳуҷҷатош 100%, мегирӣ месозӣ, любой коруш кун. ягон мошинам боша алиш мешавад. пешаш да мактабай, садикай, хулас точкаш тенҷи бадай. нархаш бошад 20 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад ва чӣ хеле ки пештара қайд кардаем, алишам мешавад. дар шаҳри Ваҳдат ҷойгир аст. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёбон. як хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои советӣ. хона ҷойгир аст дар кӯчаи Қурбонов, доми 5 этажада. нархаш бошад 130 000 сомонӣ. муомилаам дорад. марҳамат.
замини фурӯшӣ аз ноҳияи Данғара 7 сотиқ заминай ҷойгир аст дар роҳи Гичовак. ай мактаби 48 болотарай ягон мошинам боша алиш мешавад. нархаш 30,000 сомонӣ. ина ҳар марҳамат дар рӯи экран картая мебинен ва ҷои заминам мебинен. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони гиромӣ ки моро то охира тамошо карден. ягон савол ё ки пешниҳод бошад марҳамат дар комментария нависен. дар муддати 1 ҳафта ҳатман ҷавоб медиҳем. то боздид барори кор шумода.